квадранти гардиши пул. Автори китоб одаморо ба 4 қисм ҷудо мекунанд. Якам одамои коргар, ин одамое ҳастанд, ки да ям каси дига кор мекунанд. Мисол маълим, коргарои завод, ҳама коргарое, ки да як одами дига кор мекунанд. Дуюм одамое ҳастанд, ки одамои худкор, одамое, ки кори хучо надоранд. Мисол ягон магазин доранд ё ки ягон бигем бизнеси доранд, ки фақат хучон пеш мебаранд. Мисол фрилансер метавонад иҷа дохил шава. Ҳама ин одамое ҳастанд, ки одамои худкорам гуфтем, одамое, ки дар хучон кор мекунанд. Сеюм намуди одамои бизнесмено, яъне ки тоҷиро. Ин одамое ҳастанд, ки система доранд ва коршона пеш мебаранд, хучона набошанд. Мисол ин бизнесменои калони ҳастанд, ки якчандта бизнес, якчандта магазинҳо доранд ва магазинҳошона мисол бигирем, агар ягон каси дига айҷошон кор мекунанд ва ё фақат управлят мекунанд. Чорум одамои сармоягузоро, яъне ки инвесторро мегӯянд, одамое, ки да бизнесмено, да худкоро, да дига одамо, основном да бизнесмено, ино яъне ки инвестируют мекунанд, сармоягузорӣ мекунанд барои пеш бурдани коршона. Видеоро то охирша тамошо кунед, мефаҳмед, ки фарқияти одамои сарватманд ва одамои фақир да чи аст. Нигоҳ мекунед бародаро, одамони худкор ва коргаро, ино тарзи фикрронишон фарқ мекунад аз одамои гурӯҳи рост, яъне бизнесмена, сармоягузоро. Гуфтем, ки дар ин тараф одамо даромадшон фақат вобастаи аминияти хучон. Агар ки коргар худкор кор накунанд, чӣ кор мекунанд? Даромад намегиранд, яъне ки даромад намебинанд. Фақат хучон меҳнат мекунанд, кор мекунанд ва даромад мегиранд. Дар ин тарафи гурӯҳ мо мебинем, яъне ки бизнесмено ва сармоягузорро, ин одамо даромадшон, яъне ки мегӯянд, ки даромади ғайрифаъол. Хучонам агар корда набошанд, айтани ё коршон рафта сай ва фоидашон ба даст меояд. Тарзи фикрронӣ ё чӣ хел аст? Дар ин ҷо якум фикрронии одамони коргар фикрронии рост аст. Яъне ки ба монанди ҳамаи одамо, ҳама фикр мекунад, чӣ коре ки дигарон мекунанд, ҳамон кора ин одаморо мекунанд. Дуюм стратегияи худкор дар ин ҷо ҷудо мешава логически, яъне ки логика. Одамо камтар фикр мекунанд, чӣ кор кунем, ки яъне ки пул ба даст биёрем. Магазин мекушоянд, аптек мекушоянд, ё ки дига корое, ки хучон кор мекунанд. Бизнесмено да фарқияти основноиш да чи аст? Иҷа стратегия кор мекунанд. Стратегически, яъне ки стратегия соз кардагиянд я империя соз кардагиянд ва ё хучон фақат чӣ хеле гуфтем управлят мекунанд, одаморо нишон метиҳанд тарзи кор кардана, одамо кор мекунанд ва фоидаро ки мегирад? Бизнесмено. Сармоягузор боша, кори сармоягузор система аст. Чӣ кор мекунад сармоягузор? Сармоягузорӣ мекунад дар бизнес, дар стратегияи ин одам, аз рӯи системааш. Гуфтем, ки даромади ино даромади ғайрифаъол аст, яъне ки хучон кор намекунанд ва фоида ба даст меоранд. Иҷода одамо кор мекунанд, агар ки хучон кор накунанд, фоида ба даст намеоранд. Ва риск, яъне ки хавф дар кадом ҳолат зиёд аст? Бизнес ва сармоягузорӣ риск аст, на ки риски асосӣ дар ин гурӯҳи одамо аст. Барои чӣ? Барои ки даромади шумо прямой зависит мекунад аз оилуки шумо, яъне ки аз маоштон. Агар ки нигоҳ кунед, дар ин ҷо чандта бизнес дорад, инвестирует кардагад дар чанд источникҳо. Вақте ки як источникш банкрот мешавад, аз дигар ҷиҳатҳо даромад дорад, даромади пассивӣ дорад. Дар ин ҳолат ино якта источник дар худ доранд, як роҳи пул ба даст овардан доранд. Ин маошона, агар ки як кор пешона кунанд, роҳи даромад надоранд. Дар ҳар ди ҳолатҳо, ё ки дар ин ҷо метавонад, ки бизнеси шумо вақте ки магазинтон ё ки ягон чизтон банкрот шавад, шумо дигар роҳ надоред. Барои ҳамин қадар худтон савол битиҳед дар худтон: маош хуб аст ё ки ёд гирифтани сармоягузорӣ ё ки бизнес? Дар ҳама ҳолат ёд гирифтан хуб аст, барои ки шумо дар ин ҷо бисёр риск мекунед. Агар ки як кор гуфтем, ки пештон кунанд, бемаош мемонед. Дар ин ҳолатҳо шумо метавонед, ки просто бихонед, ёд бигиред ҳар намуди источникҳоро. Вақте ки ёд гирифтен, ин естественно рискш камтар аст, чема ё ки шуморо аз кортон пеш мекунанд ва шумо бе ҷои кора бе пул мемонед. Нигоҳ кунед, ки агар шумо директори ягон корхонарам бошед, директорам бошед, худ менеҷер, каси бошед набошед, шумо дар гурӯҳи коргаро дохил мешед. Барои ки шумо кор мекунед дар як одами дига. худ директори ҷои бошед набошед, директори завод, директори мактаб, каси бошед набошед, шумо коргар як одами дигаед, дар як каси дига кор мекунед ва шумо маош мегиред. Аз ҳамин сабаб фарқи ҳамин одамо ҳамин аст, ки одамо
ай рӯи тарзи фикронишон фарқ мекунад. Чикор кунем ки ай ин категория одамо ба ин категория одамо дохил шавем, бизнесмена инвесторуда. Дар ин ҷа нигоҳ кунед, коре ки шумо мекунед основном даромаде ки шумо дорен идора кунед, яъне ки зиёд кунед даромадтона ва ҳангоми зиёд кунани даромадтон шумо бояд кам кунед расходотона. Вақте ки шумо даромадтона зиёд мекунед, расходтон зиёд мешавад, шумо ягон вақт пешрафта наметавонед ва шумо дар як уровень мемонед. ҳангоме ки шумо даромадтона зиёд мекунед, расходтон ҳам хеле меиста, шумо метавонед маблағотона пасандоз кунед ва уже як бизнеси дигаратона кушоед ё ки ҷамъ кунед маблағотона, чикор кунед, сармоягузорӣ кунед дар ягон бизнесҳо, дар ягон лоиҳаҳо. Ва дигараш ки шумо бояд устод биёвед. Устод одаме мешавад ки дар шумо нишон медиҳад роҳи кӯтоҳа, яъне ки роҳи худаш рафтага нишон медиҳад. Шуморо ай бисёр рискоб, ай бисёр хатогиҳо нигоҳ медорад. Дар шумо мегӯяд кадом роҳш дурустай, кадом роҳш дуруст нестай. Нигоҳ кунед бародарон, мо чӣ коре мекунем айни ҳол, яъне ки чӣ расход, чӣ чизе мехарем, ягон чизе ки мехарем, ё ки вақтмона бисёр дар Инстаграм, дар Ютуб, дар социални сетҳо сарф мекунем. И одамоеро бой мекунанд ки дар инаи гурӯҳанд, яъне ки бизнесменово инвесторро бой мекунанд. Барои ҳам қадар ҳаракат кунед ки вақтона барои дуруст сарф кунед. Дар социални сетҳо ҳам даромаден шумо бояд чӣ кор кунед, ягон видеои мотиватсионӣ тамошо кунед, ягон подкастҳо тамошо кунед, ягон аудиокитобҳо тамошо кунед ва чӣ кор кунед, ёд бигиред тарзи кушодани бизнеса ва тарзи сармоягузорӣ кардана ёд бигиред барои пешрафти шумо дар оянда. Ва шумо чӣ коре кунед накунед бародаро, раиси шумо дар ин ҳолатҳо ғамхорӣ мекунад барое ки дар шумо кор битиҳад. Барои сарватманд шудан шумо бояд худтон ҳаракат кунед.